Ассалому алейкум дӯстои азиз, тамошобинони гиромӣ, хушомади бардори азиз ба канали мо. Зинда ва сарбаланд бошед дӯстои азиз, канали моро дастгирӣ мекунед, видеоро тамошо мекунед, лайк, комментария мемонед. ай ҳамаи шумо хоҳиш бардори азиз ки агар илоҷи имконаш боша ҳамин видеоро хушрувак дастгирӣ мекунем. Фикротонро дар комментария ҳатман бинависед, ятай лайк дар видео мунем. Активи канали мо беҳад паст шидааст. Зинда ва саломат бошед бардори азиз. Хеле ки мебинед нӯбати мол омадагем, мол овардем тарафи сари эрка меган. ин ҳаминҷара я тамошо кунед, табиата роҳат кунед. Ови сирхов, ҳамин геси роғун, ҳамин ове ки мебинед ба геси роғуна мерава, сарчашмаш сар мешава, ай мук су меган, ай тарафи боло меоя об. бисёри бардорҳо пурсиданд ки мола сиёнка мола ба навор бигӣ. бардори азиз, мола қатикагем дар моли халқ нӯбат. хеле ки мебинем мола имрӯз нӯбати мо буд. омадем мола як тов хӯрдем ҳамин тарафода. то бегаи соати 5 насиб боша мечаронем. соатҳои 5 ҳай мекунем, мерем тарафи қишлоқ. дар мо як ҳисоб нав боршид, нав барфҳо нов шидан. яъне тараф оли ҳам апри барфай, боло ҳам қишлоқ ҳам ҳамухе. ба ҳамон хотир савза қадар бланд нест. савза хеле гапҳо нав айз мемаромада истааст. фақат борун ҳам наборид ки савза бланд шавад. ба ҳамон хотир алаф пасттарай. мумкин як 10 ё 15 рӯз баъд алаф хубтар мешавад назарбаӣ. ҳамин хелам ба ҳар ҳол мол мечара, майда майда чардесаст. моло харобанд. барое ки 6 моҳ зимистон буд, дар оғил қама буданд. як 10 рӯз шид ки берун шу бурбардагем мола. ба ҳамон хотир фарбе нест мол. як моҳ ё 2 моҳ га бичара насиб боша, баъд хела фарбӣ мешавад. хеле мебинед бардори азиз, болори при барфай, неки поён барф надора. қишлоқ боло ин тараф ҳама ҷои барфаш қарорай. имрӯз 15 апрел. рӯза бега кардем. соат 4 шид. як соат дига мечаронем. насиб боша мола ҳай мекунем, мерем. безебиш дар мия ки об проблемаи мол об хӯрдагӣ нест. фақат тарафи қишлоқ ҳаракат мекунад. насиб боша як соат дига меқапемш, баъд як соат ҳай менем, мерем мола. уже хичам бегаҳ шида истодааст. қарор дорем дар деҳаи ҷилондӣ, ноҳияи лахш. касое ки намедонед бардори азиз, видеоро то охира тамошо кунед, ҳатман мефаҳмед. кадмое ки нав ба канал меояд, якум бора бардори азиз, обуна бошед, дастгирӣ кунем канала ҳама каса. зинда ва саломат бошед. тақрибан як 300-400 сар мумкин мол бошад. тақрибан мумкин кам. зинда ва саломат бошед бардори азиз. дастгириро фаромӯш намекунед. фикротонро дар комментария бинависед. зинда бошед.